Салом алейкум дӯстон. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Иншоаллоҳ магазин хубен, саломатитон нағзанд. Хуб, қариб ки канали модам 12000 та подписчик ҳаст. Раҳмат калом ба ҳар яктай шумо ва рӯз ба рӯз аудитория мо зиёда шудааст ва хостум имрӯз як видеои нав кунам ба нархҳои магазини Realfon шуморо шинос кунам ва дар магазини Realfon чиҳо дар фурӯш ҳастанд, кадом намуди аксессуарҳо ҳамаша як ба як худохоҳ шумо дар видео кардан нишон медиҳам. Видеода лайк монед, дар канал обуна шавед ва рафтем. Имрӯз дар бораи полни нархҳои ҳар як аксессуар ва чӣ модели телефонҳо дар мо ҳастанд ҳамаша гапто мезанам. Видеоро ба диққат гӯш кунед, нархҳошонам дар давоми видео гап мезанам то шумо метавонед ки бемалол барои заказ кардан ду рақаме ки дар рӯи экран дестед ҳамин ду рақамда муроҷиат кунед. Агар ки худтон нияти омадан дошта бошед магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый. Ҳамин торговый центр ҳамин ки dur омадӣ, ин магазини Realfon нависондагии худаш дар инҷа нависондагӣ ҳастад. Ва мебинед магазини Realfon магазин ҳар рӯз аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Ҳозир пеш дуред. Салом алейкум. Ҳозир пеш ромада гирен ва мефаҳмед нархнавои телефонларо. Биёед ти камерачи дар телефона ва дарши мерем. Хуб, бардорас ина магазин медурем. Худо хад, ҳамин ки магазин ки dur омадаем уже атмосфера шуморо пешвоз мекунад, пешвоз мегирад ва ҳамин dur омада баробар ай мошинкаҳо сар мекунем. Ва чӣ хеле дестед? Инҷа мошинкаҳо ҳастанд бардор азиз, нархошон ай 1200 рубл сар мешаванд. Чӣ хеле дестен як ба як дида бурен. Нархҳои ҳар як мошинка баробари рости худаш нависондагӣ ай. Ёкед. Мошинкаҳои тример ҳамаш барои муйсаргирӣ не барои кантовка ва барои риш гирифтан тавсия дода мешавад ва ин хел мошинкаҳо чанд намуд вариантҳо ҳастанд. Чӣ хеле дестена ҳар як намуд дизайни зарядашон сар мешаванд ай 2 соат то 4 соат то 6 соат мебурдаги мошинкаҳо ҳастанд. ин хел мошинкаҳо ё барои кантовка ва барои ришгирӣ. Нархҳошон дар пеши ҳар як мошинка худаш нависондагӣ ай. На, ҳамаи нархҳош маълум ай. Шумо ҳам хаст. Хоб дуюм рияд ки десен ин мошинкаҳои профессионалӣ ай барои муйсар гирифтан тавсия дода мешавад ва нархҳои наву мошинкаҳо ай 1200 рубл сар мешавад. Инарам ва ҳам хел рафтан мегирад 2000, 1500 рубл, 1990 рубл, 2300 рубл, 2100 рубл, 1450 рубл, 1600 рубл, 2000 рубл, 2300 рубл гуфтаем меравад. Ва иҷа бордорез ина чанд вариантҳои дига дар ҷо коробкаҳо хатизадагӣ мондагия. Метавонед ки бемалол WhatsApp нависен бачаҳоро гӯянд ки суратҳои мошинкаҳо равон кунед, шумо да равон мекунед ё ки метавонед ки дар Telegram каналам dur омада бинед мошинкаҳоро кадом мошинкаҳо ҳастанд дар мо ва нархҳои ҳар як коробка ҳар як мошинка шумо да масъала кардаш маъқул шид. Метавонед ки заказ кунед. Нархҳои мошинкаҳо қимат нестанд. Максимум 1200 рубл сар мешавад минимум то 3000 рубл мошинкаҳо ҳастанд ки масалан барои ҳама дастония ва мошинкаи барои универсални барои ҳама мешидаги мошинка. ин хел мошинка ҳастад. Мошинкаи Кронер, мошинкаи универсални нархш бошад 1500 рубл. Кронер фирмаи Кронер 4 та насадкаи калон дорад. 1 2 3 та 4 та насадкаи калон дорад. ин мошинка худаш ва зарядни қатъи равғанш ҳастад. чӣ десен хел мошинка на мошинка чам мегирем як бор. шумо як бор аҳамият тен, яъни ёкин скорс 1 2 та скорс дорад. мошинка худаш 1 та 2 та скорс дорад ва иҷа бошад метавонед ки насадкаҳоша настройка кунед ай тараф ва ин хел комплектша ҳаста ин хел зарядникҳо ва заряди ин ал мошинка ай 3 соат то 4 соата зарядаш мебарад. ин хел мошинка нархи 1000 рубл универсали ҳам барои ришгирӣ ҳам барои муйсаргирӣ бениҳоят мошинкаи нағзай ва иҷа даста бо ҳамин ал мошинкаи универсали 1550 рубл 1600 рубл 1600 рублаш ҳастад. ба иҷа бо мошинкаи универсали нағзай ин хел 2000 рубл ки дата батарейка дорад. ҳамин хел батареяшон аден ҷудо мешаванд ва зарядои ин ал мошинкаҳо бошад. ина чӣ хеле дестен насадкаҳошам ҳаст дар иҷа ва зарядои ин ал мошинка ирам 4 соат 5 соат хизматон мекунад. ина ёкин время зарядка бурданаш 6 соат будааст. даже 6 соат зарядаш хизмат мекунад. чӣ хеле гуфтумтон дар комплекташ 2 та батарейка, зарядник, 4 та дига насадка дорад ва равған албатта ҳастад. ва ин мошинка ҳамин мошинкара кушодагиш ҳастад. як та шумо нишон медиҳам ёкин бардора ҳастад. ина ин мошинка ҳастад. дизайн ина насадкаҳошон шотка, зарядник, батарейкаи дополнительниш, равғанаш ва ина мошинка худаш. чӣ хеле дестен мошинка худаш ин хел универсални мошинкаи настройка инҷа настройка мешавад насадкаҳош ва ин хел мошинка батарейкаш яъни қисмати поён ҷудо мешавад. хел ҳуиш мекунем батарейкаш алиш мекунем бо батарейка отдельно заряд мондан мумкин ай. ин хел батарейка якташ худаш то 6 соата зарядаш мебарад
ва барои заказ кардан метавонед ки рақамое ки дар рӯи экран дестен рақамона муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Ва дар қисмати поён чӣ қадар мебинед? Блокҳо ҳастанд. Блокҳои барои iPhone, адени блок худаш барои iPhone ва стеклои Remax, стеклои брендови, стеклои Remax ҳам ҳастай. Ин одамое ки iPhone доранд ва худшон мефаҳманд. Стеклои Remax D3 намудаш ҳастай. Одамое ки iPhone дорем метавонед ки бемалол стеклоотона алиш кунед. Вақти агар иваз кардани стеклоотон расида бошад, моделҳои 11 саркардагӣ то 15 Pro Max ҳаста стекло. Антишпион, стеклои антишпион барои Remax. Флиш-картҳо барои USB ҳастай, ҷа флиш-картҳои микро ҳастай. Нархошон 800 рубл сар мешавад. Ва ҷа блок питаниҳо ҳастанд. Барои касоне ки мисол телефон харидорӣ кардагиянд, лекин блок надоранд, метавонанд ки блокҳои хеле бигиранд. Компанияи Samsung худаш 25 ватта оригинал ва нархи блок бошад дар магазин мо 850 рублай 25 ватта. Ба ҷаса блок питаниҳои Xiaomi худаш блок қати кабелаш отдельно ҳастай ва нархи бошад, нархи ин блок бошад 950 рубл ва ниш ҳастай. Блок питанияи 120 ватташ бошад 1200 рубл ҳастай. Бардори азиз, иҷа бос ай Samsung бистра зарядка, яъне блоки 35 ватта ҳаста, қати кабелаш якҷоя. Касое ки мисол зарядни кофтаста 35 ватта, ин ҳам ҷои USB дорад, ҳам ҷои Type-C, комплектасияш қати кабелаш ҳаста, инош 1000 рубл ҳастанд. Ва ҳаста инҷа блокҳои 65 ватта ҳастай, қати кабелаш бардори азиз, қати кабелаш ҷои дута Type-C ва USB дорад. Нархи блок бошад дар магазин мо 1400 рублай. Ва ҷа массажёр ҳаста бардори аст, чизе ки барои ҳама даркорӣ ва барои туҳфа бениҳоят чизи хубай. Массажёр нархаш 2200 рубл, падарка барои ҳама мешавад, новобаста аз сину сол. Агар бо барои падару модарамон равон кунем, бениҳоят хуби бадай, ё ки хумон бигирем ремаш. Хоб, ин хеле гирон мешавад. 32 та скорост дорад бардори аст. Скорост десен, скорост нигоҳ кунед. То 32 скорост меравад массажёра. Нархаш 2200 рублай. Просто коркини аҳамият тихтон. Коркиниш аҳамият дона ва насадка дорад дар комплекташа 6 та дига, 8 та, 1 та, 2 та, 3 та, 4 та, 5 та, 6 та, 7 та, 8 та насадка дорад. Зарядник дорад. Зарядаш 3 соат, 4 соат свободна хизматтон мекунад ва нархи массажёр бошад 2200 рублай. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россияра, Тоҷикистон ҳам даже дорем, метавонед ки бемалол заказ кардан гирен ва барои падарка бениҳоят чизи хубай. Агар ки камтар қиматитон кунад бардори аст, бо ҳаминра массажёри майдатараш ҳастай, ки 4 насадка дораш, 4 та насадка дорад массажёр худаш ва ин хел дизайн дорад. Ин майдатар албатта, скорси ҳам камтар аст. Скорси намуд, скорси ане массажёр бошад майдатар бардори азиз. Ва чӣ ки дестен, ин 6 та скорост дорад. 6 та скорост дорад. Ане массажёр ба светакиш бениҳоят хуб, дизайнаш ҳам нағзад ва заряди ҳам бардори азиз 4 соат хизматтон мекунад худо хоҳад ва нархи наву массажёр бошад 1500 рублай. Ва иҷада бо аст мошинкаҳо, чӣ қадар гуфтам, мошинкаҳои тример, туда ҳамаш ҳаст. Нархошон бошад 1500 рубл сар мешавад. Видеомо камтар калон мешавад. Умедворам ки тамошош мекунед. Ва деюм қисмаш худо хоҳад дар бораи аксессуарҳо ва дар бораи телефонҳо мешавад. Ира метавонед ки дар канал тамошо кунед. Дар канал гузарен тамошо кунед. Деюм қисмаш худо хоҳад ози дар давоми ҳамин видео ҷалками буромадагиай. Ва иҷа наушникҳои беспроводной ҳастай бардори азиз. Ва наушникҳои беспроводной бардори азиз нархошон 1500 рубл сар мешавад. Вакуумни, безвакуумни, шумподавлендор, без шумподавлени. Ва иҷа наушникҳо бардори азиз. Ин ҳамин наушник, именно заряд, яъне ҳамин наушник 20-25 соат мебарад. Бардори ки харидорӣ кардагиам ҷалакам медонанд. Ва ин наушник уҷа ай таҷриба бигем ки ай санҷиш гузаштагиай бениҳоят наушникҳои нағзай. Ва албатта гарантия дорад. Ма худам гарантия метавонам барои ки ма худам именно ҳамин чиз истифода мебарам. Ва дар қисмати боло чӣ қадар ки мебинед барои патои жемпирора, палтора тоза кардан, чӣ қадар аппаратак ҳастай, тоза мекунад. Масалан одаме ки палто мебошанд бениҳоят хубай. Ва дар қисмати боло бошад автотоварҳо ҳастанд. Видеорегистратор, колонка ва колонкаҳои барои дар. Иҷа ҳастай бардори азиз. Фено ҳастанд барои бачаҳое ки мисол дар нимаи ҷалкаи зимистон буромад. Гуфтем япо ҳамои сара мешӯи қоқкин дар вақта намегирӣ, фенора мегирӣ, мегирӣ, истифодаш мебарӣ. Фено нархошон бошад 1000 рубл сар мешавад ва 1500 рубл, 2000 рубл ҳам хеле рафтан мегирад бардори азиз. ин қисмати поёна бошад албатта колонка. Иҷа бошад колонкаҳо ҳастанд, якчанд намудаш чӣ қадар дестен колон, майда,
подарочный колонка ҳамашон ҷода ҳастанд ки нархошон ай 1100 рубл сар мешавад. Бародар азиз, бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. Ва ҷа бошад албатта соатҳои подарочный. Соатҳои подарочный соати браслеташ нархаш 900 рубл, соати браслет 900 рубл, ҳамин хел мужской ва женской ҳастад. Отдельно соатҳои занона хичам ҳастад. Бародарое ки мисол барои 8 март, барои апора ва барои модарро агар ки подарка гирифтани хоҳанд, беноҳа подаркҳои нағз ҳастанд. Ва инҷа албатта бародар азиз, яте дига чизи дигара гап занатон, заряднакии 3x1 барое ки бародарое ки iPhone доранд. iPhone дорода беноҳа чизи хубай. ҳам соатшона, наушникшона, телефоншона метавонанд ки заряд монанд одновремя 15 ватт бистра зарядка мегирад телефонтон. Соаттон заряд мешавад монда и метавонанд ки чиза наушниктон заряд монанд. Нархш будааст 2500 рубл. Се зарядника якта кардаган ай компания Хоко. خب و اینجا بارداری چه خریدین کلانکو برای ماشین автотовар میتونید که برای کلانکو خریداری کردن مغازه می خوب تره سویم موسی شهر مسکو مترو بوتروسکا торговый центр зеленый و البته در همه آدرس ما авиакасса هم داریم ریال авиа بهمون میتونید که بلیط خریداری کنید و رقم برای مراجعت کردن همین رقم رو مراجعه میکنید البته авиакасса همه وقت شما را جواب میدهد авиакасса ریال авиа همه وقت در خدمت شما بارداری که در تاجیکستان روسیه اومدن یعنی اونجا که وقتی اومدن شده است اگر که نویسین با دیلی پر شما دا بلیتان نویسته میتید. رحمت کلام برای ویدیو رو تماشا کردگیتون در ویدیو لایک کنین در کانال دنبالش نموده خدا خواهد هست در کانال قسمت دیمش هم شرکت برآمده در برای قسمت دیمش در برای تلفن و در برای اکسسوار معلومات میشود به مال درآمده تماشا کردن ممکن است.